ҳастед. Инак мо айни дар Душанбе, дар Тоҷикистон соат 6:43 намози бомдода хондем. Дар ҳаққи ҳар яки шумо дуои нек кардем, Худо қабул гардонад ва дидем, ки дар намози бомдод барф дар моҳи март, аллакай имрӯз 26-ум, 4 рӯз пас моҳи март медорад, 2 рӯз паси дига моҳи март медорад. Бинед, вой бар ҳоли деҳқон, вой бар ҳоли нафарое, ки картишкаҳои зироаткорӣ карда буданд. Барфа бинен, дарахта нигоҳ ку, уже гул кардагиай. Барфа нигоҳ ку, чӣ хел задесай, дӯстони азиз, дар Тоҷикистон. Ина як кас, додари ман Шерали Давлат даромад, хуш омаден. Ин мардуми ғариб ҳама ховай ва боварӣ комил дорам, ки Худованд ака оқибати барфа дар моҳи март, дари 2 рӯз пас моҳи март медорад, дари гармие, ки дарахтҳо кир карда буданд, ҳама ҷо мардум зироаткорӣ карда буданд, Худованд ака ҳифзаш кунад. Салом, Абдураҳмон, салом, салом. Ина барф одамо рафтесан. Душанбе. Ё 20 дирам ёфтам, дӯстони азиз. Ина мошини маро нигоҳ кунем, болош при барф. Инҷода мактаба нигоҳ кунед. Салом, субҳ бахайр, дӯстон. Субҳи ҳамаи шумо бахайр бошад, дӯстони азиз. Як бори дигар бо ҳама каса хуш омадем ва умедвор ҳастам, ҳар яки шумо соҳу саломат ҳастем. Дар Тоҷикистон соат 6:45 намози бомдода. Ина намози бомдода бо як бори дигар мегӯем, хондем, дар ҳаққи ҳар як одами шумо дуои нек кардем. Худованд тансиҳату хонаобод бошед ва дар куҷое бошед набошед, зиндаву саломат бошед. Лайк роҷӣ ки то ки дигарон бинанд. Я лайкаку ҳама каса меҷиқем, дӯстони азиз. 44 нафар. Ина мардума нигоҳ ку, ҳама айпаи даводави зиндагӣ. Як кас айкор Москва аст ё Тоҷикистон? Тоҷикистон ай, дӯстони азиз. Ҳозир ҳамин бар дар шаҳри Душанбе задисай. Ина мо территорияи мардон даем, дар шаҳри Душанбе задисай, дӯстони азиз. Салом, айноми бачавакҳои Улан Удей. Салом, Абдулло, ваалайкум ассалом, ташаккури зиёд. Ассалом, акай Раҳим аз Сахалинский. Ваалайкум ассалом, Ҳиснуро апа, хуш омадед ҳама каса. Ку, дӯстони азиз, ҳама каса я лайк кабишкан ку, ягон кас дигаам медароя. Ба фикрам, дар ин субҳи содиқ ҳама мардуми ғариб бечора хованд. Хай, акай, Тоҷикистон ай ҳисоби интернет кам медароянд одамоне, ки хай мо умедвор мешавем, ки бидроянд, тамошо кунанд, бинанд. Ва касоне, ки падар модар боша, хай бо як зан занен, як салом алейк кунед. На дарахтам гул кардагия, барф дар Тоҷикистон. Раҳмат, апа Исмуроҷон, шукрона Аллоҳ, хоб раста, хоб рафта хестем. Худованд ҳифз кунад ҳамаи шуморо, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Ҳазор раҳмат калом шуморо ҳамчунин, дӯсти азиз, бародари қадрдони мо. Миннатдорем аз чунин суханҳои нек нисбати ҳар як мардуми тоҷик, ҳар як нафаре, ки моро тамошо дорад, баён кардем. Ина имрӯз 26-уми март, 26-уми феврал. Ина, дӯстони азиз, ба субҳи содиқ мо шаб як ҷо биромадем. Ростӣ, камкам шамол буда, хеле бовар надоштем, ки хел барф мезана, хеле хунук мекунад. Гуфта буданд, аллакай Тоҷикистонро ёд кардем. Биёхи, апаҷони ма, биёхи, дар номтон садқа. Ҳамаи мардуми ғариб ҳамин гапа мегӯяд. Чо кунем, хай, зиндагия як кас ёд мекунад, як кас ҳамин хела. Ина калмурға нигоҳ кунед, хова. Ира шинохт, ина калмурғ ховай. Ҳама каса бихезен ай хоб. Дӯстони азиз, ҳамин хелай бу. Худо ака яхбандӣ накунад. Агар яхбандӣ кунад, ҳатман дарахтое, ки гил кардагиай, картишҳое, ки мумкин буромадагӣ бошанд, бо сартиш мезананд, бо ҳамин дарахтҳоро мезананд. Рухшодбек Амирбеков, ваалайкум ассалом, акаҷони азиз, хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед. Салом, акай Раҳим, ваалайкум ассалом, хуш омадед, дӯстони азиз, ҳама каса. Ина мошинора нигоҳ, рафтаесан. Яъне стройка бояд имрӯз бетон мерехтан, ака намедонам чӣ кор мекунам. Худо ба хайраш биёрад. Ассалом, изм Исмоқулов, ваалайкум ассалом. Мегӯянд, дар Москва бошем, хуфа мезанед. Хунукии иҷаам, дӯстони азиз, намешава. Москвада безебай, ба Худо қасам, фақат лои чару борон ай. Инҷа шаҳри Душанбе, дӯсти азизи ман. Салом ба мардуми ғариб аз ғариб ва ба акаи Раҳим бурдборӣ. Ака, додара салом бугӯ Калмова. Гап нест, мунтазам теҷе ҳатман иншааллоҳ мерасонам. Билет қимату гандаям. Хай, зиндагӣ ҳамеа, чӣ кор мекунед дар Москва? Дар нон задесае ки барф имрӯз 4 рӯзаи барф задесай. Дар Москва 4 рӯз бошад, дар Тоҷикистон ака нав сар кард. На, дӯстони азиз, дар Тоҷикистон нав сар кард барф. Дар оҷо агар 4 рӯз, 5 рӯз чидеса боша задана, ина мардум рафта месад. Иҷа и хелае ки бо шамоли безебам дорай охи. Ҳамин чӣ хеле ки ҳастае ки бо шамоли безебам дорай. Ана камтар безебай, рости гап. Дига ҳамаш аҷоибатай, аҷоибат гуфти ҳамон чизо. Ура як хел бачаҳои ғариб бурдагием. Барфа ка як хел бачаҳои ғариб бурда бошанд, ҳамира дар назар дорӣ. Михнекиам, ба худо қасам, як бор, ду бор боша, хай, ҳамаш дилта мегира итари бадам. О, иншаалло, апаҷон, мекунем эфир. Акаи Раҳим, хонаи худтона ё иҷора? Ростӣ, и хонаи ман нест, хонаи акамай. Мо ҳамҷо дар ҷои кормона, ҳамҷо дар кора майда майда пеш мебарем. Хонаи акамай. Акаи ман ранги шумо, дӯстони азиз, дар Москваам хеле кор мекунам, марди корай. Вайам дар Москваи, дар Федератсияи Россия, дар ҷои гуло кор мекунам. Вечно занг мезанам, барф хунак. Ана ман худаш дар Москваи, дӯстони азиз, иҷо дар хонаашда мо зиндагӣ мекунему кормона пеш мебарем, ака. Гулия, ва алайкум ассалом, бале, файзу бараката иншааллоҳ. Хай, худо мегӯем ки оқибатша ба хайр биёрад, нек шава, соқу саломат шава. И барфи сафед, баракатии сафед дар баъди ин қадар вирусҳо гум шидан, баъди ин қадар гапу чап, ин қа маргу мурда шидан, худо дуо мекунем ки оқибаташ ба хайр бошад. Беҳтарин файзу баракат ба деҳқон барори кортия ва ба мардуми ғариб бурдбориҳо орзумандем. Бигзор соқу саломат, билетҳо арзон шавад, ба Тоҷикистон баргардед, ба пеши зану фарзандакотон, ки ин баҳорро ҳама каса сарҷам дар Тоҷикистони азиз бигзаронем. Ва беҳтарин чиз ба ҳар яки мо шумо ҳамин аст, ки саломатии якдигарро нигоҳ кунем, ҳис кунем, дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем, дӯстони азиз. Ва боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Худо ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. То эфирҳои оянда дар ҳаққи моам дуогӯ бошен. Дар канал подписаться карданро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбон.